дар доираи омодагӣ ба сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон дар баробари дигар корҳои ободониву созандагӣ ба рушди фарҳанги ғании тоҷикони кӯҳистони Бадахшон диққати ҳаматарафа дода мешавад. Бо ёрдами методии осорхонаи кишваршиносии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, як нафар аз дӯстдорони фарҳанги қадимаи тоҷикони кӯҳистони Бадахшон Шоҳинбек Комилбеков дар манзили истиқоматиаш осорхонаи кишваршиносиро кушод. Аз рӯи гуфти худи вай нигораҳои осорхона се марҳиларо ифода менамоянд. Якиашон давраҳои қадим, даврони шӯравӣ ва саввумаш даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистонро дар бар мегирад. Бештари нигораҳо аз деҳаҳои баландкӯҳи Хуф, Баҷӯ, Бартанг ва дигар мавзеъҳо дар тӯли чандин солҳо ҷамъоварӣ гаштанд. Ҳамаи онҳо ба гузоштаи дур ва наздики тоҷикони кӯҳистони Бадахшон ҳамбастагии қавӣ доранд. Аз рӯи гуфти соҳиби хона осорхона Шоҳинбек Комилбеков, ихтисоси вай агарчи иқтисодчӣ бошад ҳам ба фарҳанги мардуми диёр дилбастагӣ дошта, ҳанӯз аз даврони ҷавонӣ нигораҳои гуногунро аз гӯшаю канори ноҳияи Рӯшон ҷамъ намуд. Акнун осорхонаи вай дорои зиёда аз 3000 нигораҳо буда, ҳамаи онҳо мутобиқи тартиби муайян ҷобаҷо мебошанд. Чун барои нигаҳдошти онҳо хонаи алоҳида мавҷуд нест, бештари аз онҳо дар долони хона ва як қисмати дигараш дар манзили зист ҳифз карда мешаванд. Айни ҳол Шоҳинбек Комилбеков ба мавсими сайёҳӣ омодагӣ дида истодааст. Аз диди вай агар ягон бинои алоҳида барои хона осорхона ҷудо мегашт, ба намоиш гузоштани нигораҳо осонтар мегардид. худи вай аз таърихи кишвар огоҳии хуб дошта, аҳли хонаводааш низ ба омӯзиши таъриху фарҳанги тоҷикон шавқи беандоза доранд.